ато Аббос дар паҳлӯи Ҷаҳонгир Маҷидов ба майдон мебарояд. Фаридуншоҳ Ҳустоперов дар паҳлӯи Ҳамроз Раҷабов. Мухлисон мунтазир ҳастанд ки дар вазни 90 кило барандаи медали тилло ё ба қавли дигар ҳамчунин аз ҳама муҳим соҳиби шоҳҷоиза автомашина мегардад, ё Ҳамроз ё Ҷаҳонгир. пироҳани сафед ба бар кардааст Ҷаҳонгир Маҷидов. Ҷаҳонгир Маҷидов бо як таги сабз. ҳоло ҳарду оғӯши бародарона, чунки ҳазорон нафар ҳамчунин миллионҳо нафар тариқи телевизиони шабакаи варзиш набарди ин паҳлавонро тамошо доранд. одоб ахлоқ дар ҷои аввал меистад барои паҳлавон. одоб эҳтиром нисбати рақиб. Ҷаҳонгир, ин шояд кӯтоҳтарин лаҳзае бошад ки рекорди ин мусобиқот бошад. Ҷаҳонгир Маҷидов дар фурсати кӯтоҳтарин ба рақибро ба тахтапӯш афтонд ва соҳиби шоҳҷоиза шуд. сеюмин шоҳҷоиза соҳиби худро пайдо кард. офарин мухлисон. аҷаб партофте. анакнун ин аст Шуболи Уқобон ду бозу кушоданд. мураббиён из дасти якдигар мегиранд. Шуболи Уқобон ду бозу кушо бизан рақибон аз замин бар ҳаво. офарин. ин паҳлавон рақибонро бисёр ҳам қавӣ заданд. бибинед ҳолати такрор. партофти ҷазоб ва ҷолибе буд ки кас аз диданаш ҳаловат мебурд. тамошо кунед. бибинед. ҳамин партофти ҷазоб ва ҷолиб аз ҷониби Ҷаҳонгир Маҷидов дар як фурсати кӯтоҳтарин ба ҳалол табдил ёфт. дигар ҷои баҳс нест. офарин. дар ҳолати такрор ҳам мебинед. Ҷаҳонгир бибинед. инҳо дар гӯштини ҷудо учи матто дар гӯштини милли ҳалуки Искандарӣ мегӯянд. офарин. аҳсан. бибинед Ҷаҳонгир Маҷидов дар ин ҷо. акнун дӯстони азиз, ҳоло